бунёди биноҳои таълими иловагӣ дар назди муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, иншооти тандурустӣ ва хати оби нӯшокӣ дар ноҳияи Темурмалик чор иншооти муҳими иҷтимоию зербиноист, ки аз ҷониби Пешвои миллат тариқи фосилавӣ ифтитоҳ ёфт. ин чор иншоот ба рушди таҳсилот, хизматрасониҳои босифати тиббӣ ва дастрасии мардум ба оби тоза заминаи мусоид мегузоранд. бинои иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 10 бо тарҳу сифати хуб сохта шуда, барои дар шароити мусоид ба таҳсил фаро гирифтани хонандагони деҳаи чавроқ бунёд ёфтааст. мо пайравони пешвои муаззами миллат кӯшиш менамоем, ки бо баҳои хубу аъло таҳсил карда баҳри ободу зебо гаштани ватани азизамон Тоҷикистон саъю кӯшиш намоем. шароитое ки ба мо муҳайё гардааст, мо бояд ҳамеша хонем, илм омӯзем ва баҳри ободии ватани азизамон саъи кӯшиш намуда Тоҷикистонро ҳамеша ба пеш берем. 10 синфхона барои 480 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шуда, кабинетҳои фаннии муҷаҳҳаз ба омӯзиши назариявӣ ва амалии хонандагон нақш мегузорад. иншооти мазкур дар доираи лоиҳаи дастгирии стратегияи миллии рушди маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон сохта шудааст. фармоишгари иншооти мазкур гурӯҳи татбиқи лоиҳа таҷдид ва идомаи сохтмони мактабҳои миёна буда, дар рафти сохтмон зиёда аз 40 нафар сокинони маҳаллӣ ба ҷои кор таъмин карда шуда, иншооти мазкур дорои таҷҳизотҳои замонавӣ буда, бо тамому аёниятҳои хониш муҷаҳҳаз гардонида шудааст. бинои дуюми иловагӣ бо ҳамон лоиҳа дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 дар деҳаи Чашмаи деҳоти Гурдоварон сохта шуда, барои 480 хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. дар заминаи рӯ ба беҳбудӣ овардани сатҳи зиндагии мардум ва пайваста зиёд шудани шумораи аҳолӣ, зарурати бунёди бинои иловагии таълимӣ дар ин деҳа ва дар шароити хуб ба таҳсил фаро гирифтани хонандагон ба миён омада буд. ба ин хотир ба бунёди бинои таълимии иловагӣ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 тасмим гирифта шуд. мо миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки ба мо чунин муассисаи нави замонавӣ сохта ба истифода додааст. мо шуморо бовар мекунонем, ки мактабро ба баҳои хубу аъло таҳсил намуда, дар оянда бо халқу ватани худ хизмат намуда пайравони пешвои миллат шавем. муассиса бо шабакаи гармидиҳӣ пайваст буда, ҳарорати симхонаҳо мӯътадил нигоҳ дошта мешавад. дар ҳар ду бинои иловагӣ маркази ташаккули барвақтии кӯдакон сохта шудааст, ки он пояи асосии рушди зеҳнӣ, равонӣ ва иҷтимоии кӯдакро аз солҳои аввал мегузорад. машғулиятҳои махсуси таълимӣ ва омӯзиши кӯдакон бо истифода аз аёниятҳои зарурӣ амалӣ шуда, онҳоро ба марҳилаи мактабӣ омода менамояд. муҳтарам пешвои миллат, мо омӯзгорон аз сиёсати хиратмандона ва ғамхориҳои пайвастаи шумо нисбат ба соҳаи маориф ва тарбияи насли наврас миннатдории худро баён менамоем. бо дастгирии шумо шароити таълимӣ рӯз ба рӯз беҳтар мегардад. дар идомаи ғамхории ҳукумати кишвар ба рушди соҳаи тиб, шуъбаҳои таваллуд, бачагона, эҳё ва ҷарроҳии маркази саломатии ноҳияи Темурмалик таъмир ва бо номгӯи зиёди дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ ҷиҳоздонида шуд. хизматрасониҳои тиббӣ ба сокинон аз ҷониби 40 табиб бо истифода аз муосиртарин дастгоҳу таҷҳизот расонида мешавад. таъмир ва насби таҷҳизот дар маркази саломатии ноҳияи Темурмалик бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷалби шарикони рушд амалӣ гардидааст. шуъбаҳои таваллуд, ҷарроҳӣ, эҳё ва шуъбаи бачагона дар маҷмӯъ барои қабули 100 нафар дар як вақт пешбинӣ шудааст. ба ин муассисаи тандурустӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақлиёти ёрии таъҷилӣ тақдим карда шуд, ки боиси сипосу қадрдонии кормандон ва мардум гардид. бунёди шабакаҳои нави обтаъминкунӣ дар ноҳияи Темурмалик аз ҷумлаи муҳимтарин иншоот буд, ки аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ ифтитоҳ ёфт. ду лоиҳаи марбут ба таъмини сокинон бо оби тозаи ошомиданӣ аз ҷониби соҳибкори саховатпеша Ҳабибулло Сулаймонов амалӣ гардид. мардум аз норасоии об дар маркази маъмурии ноҳия шаҳраки Баҳманрод, деҳоти Танобчӣ ва Гурдоварон, маҳаллаҳои Баҳодурон, Чашма, Заркамар, Гуронде, Саид Муъминобод ва Танобчии боло солҳои зиёд азият мекашиданд. амид флак об дар аруба меовардем, хайди сател соф буд, дигаш ҳамаш лоева, боқимондаш лоева. дар рӯи об чанд инамтари очрат месодан, одамо мегирифтан, азоб доштан. барои дастрас кардани об мо маҷбур будем ки фарзандонмона бароҳои дур ба чишмоҳое ки дар кӯҳ ҳастанд
равон кардем барои овардани об. аз оби борон дар фасли боз захира мекардем ки ҷамъ кунем истифода барем. хулоса мушкили хеле сахт барои ягон обчакорӣ ба ягон кори ободонӣ об намерасед. таваҷҷӯҳи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба беҳсозии шароити зиндагии мардум акнун ба ҳалли ин масъала мусоидат намуд. қаблан системаи мавҷуда аз ду манбаъ таъмин карда мешуд, яъне оби рӯизаминӣ аз дарёи Қизилсув ва оби зеризаминӣ бо воситаи чоҳи амудӣ. Он вақт дуруштии об, тирагии об ба стандарти оби нӯшокӣ мувофиқат намекард. мақсади лоиҳа ин буд ки шаҳраки бахманруға бо оби нӯшокӣ ошомиданӣ ки ба стандарти оби нӯшокӣ ҷавобгар аст бояд мувофиқат кунад, сохта ба истифода дода шавад. шикеле ки дар акс мебинем, барои беҳтар намудани системаи обтаъминкунӣ дар мавзеи иншоотҳои обгирии қаблӣ системаи нави замонавӣ сохта ба истифода дода шуд ки талаботи аҳолии шаҳракро бо назардошти 20 соли дурнамо бо оби нӯшокӣ таъмин менамояд. рӯи даст гирифтани иқдоми мазкур бозгоҳи ҳамовозаи сокинони ватандӯст бо сиёсати инсондӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон буда боиси дастрасии 30 000 кас аз аҳолии ноҳияи Темурмалик ба ин неъмати бузург шуд. тасмим аст ки ояндаи наздик боз 5000 сокинони деҳоти дурдасти ноҳия дар масофаҳои то 12 километр бо оби тозаи ошомиданӣ таъмин гарданд. об аз дарёи Сурхоб дар ҳавзи дорои ғунҷоиши 7000 метри мукааб захира шуда аввал такшин мешавад. оби ба ин тариқ соф шуда боз бо истифода аз таҷҳизоти муосир аз чанд марҳилаи поксозӣ мегузарад ва аввал ба 8 маъзани оби дар нуқтаҳои гуногун сохта шуда ва аз онҳо ба хонаҳои мардум интиқол меёбад. якум навбат дар ҳавзи такшонкунӣ ки ҳаҷмаш 7000 метри кубӣ аст, об якум марҳила такшон карда мешавад. баъд ба биное ки дар он ҷо 3 зериншоат якҷоя сохта шудааст, дар он ҷо об дубора такшон карда шуда, баъд аз он полоиш дода шуда, баъд безарар карда шуда ба аҳолӣ бо воситаи насосҳо интиқол дода мешавад. тибқи нишондоди лоиҳавӣ пойгоҳҳои барқии обкашӣ иқтидор доранд ки дар як шабонарӯз обкаширо то ба 4500 метри мукааб расонанд. имрӯзҳо тамоми сокинони ҷамоати деҳоти гурдоварон ниҳоят шуданд ки орзуи деринаи онҳо ҷомаи амалпушида истодааст. барои истифодаи сариштакоронаи об дар ҳар хона ҳисобкунакҳо насб карда шудааст. таъмири иншоот ва таҷҳизот, пардохти нерӯи барқ ва дигар хароҷоти пойгоҳҳои обкаширо соҳибкори ватанӣ бардошт гирифта тасмим гирифтааст ки маблағи аз ҳисоби истифодаи об ҷамъоваришударо дар дигар корҳои ободонӣ сарф намояд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташаббуси соҳибкор Ҳабибулло Сулаймоновро намунаи хуби инсондӯстӣ ва нақш гузоштан дар пешрафти ватан арзёбӣ намуда ба масъулин дастур доданд ки номаш ба мукофоти давлатӣ пешниҳод карда шавад.